Ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони канали мо. Имрӯз ман аз бозори Корвон дар дуконҳое ки тилло бо ҳар гуна ороишу нусхаҳои зебо ба фурӯш гузошта шудааст, хостам навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро то охирида тамошо карда, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор фикру андешаҳои худатонро тариқи комментария нависед. Ман бошам ҳамаи комментариҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам. Дӯстон, ба ҳамаи шумо хотиррасон карда гуфтаниам, ки айни ҳол дар Тоҷикистон нархи як грамм тиллои пробаи 375 аз 350 сомон боло буда, нархи як грамм тиллои 585 бошад, аз 500 сум боло мебошад. Марҳамат, дӯстон ва тамошобинон, тамошо кунед, ки чӣ қадар чалаву гӯшпораҳои зебо ба фурӯш гузошта шудааст, ки вобаста аз граммаш инаш аз дигараш фарқ дорад. Ҳар чӣ қадар граммаш агар зиёд бошад, ҳамон қадар нархаш гарон мешавад ва агар ҳар чӣ қадар граммаш кам бошад, ҳамон қадар ҳам нархаш арзон мешавад. Масалан, гӯшпори кӯдакона ин ҷо аз ҳама грамми камтараш аз 180 сомон сар мешавад ва грамми бисёртараш бошад, аз 180 сомон боз гаронтар мешавад. Ва нархи як комплект чала гӯшпор сепичка бошад, аз 1200 сомон сар мешавад. Дар вақти наворро ба навор гирифтан ман тавонистам бо ёрдами фурӯшандаҳо нархи як чанд намуд чалаву гӯшпору сепичкаҳоро ба шумо фаҳмонда диҳам. Марҳамат, акнун якҷоя тамошо мекунем. Ини кабуту шанс мафаҳмида? Тиллош хушрӯя некиам ба фикр. Ини майдачаҳо чанд сима барои кӯдакҳои майда? 180 сар мешавад, додарҷон. 180 сар мешавад то 450, 500, 1000 детский. Детский он вай накун. Тайёр сустару заргар пули угар мегирад, пули кор мегирад, мо опту мегирем, худо медони кори оптума чӣ қадар. Ини калонҳо чанд сима апа? Ибо барои одамои калон аю? Ё? О. Не, ё шура ино 2,5 ҳазора, и 6,5 ҳазора, и 7 ҳазора, и 4,5 ҳазора, и 3 ҳазор, ини 600 сумай, ё 450. Ё намепӯшам. Ё 1200 сум. Ин 600 сумам пӯшам. Нура мешаванд, дар кӯдакҳои яксола мешаванд. Ё бо калонтаракош чанд сима? Калонтаракош 450, 480, 600. Ин барои арӯсои небо, а? Чанд сима чало? Хеле хеле арзон буда дар худои. Пробаҳошон чанда меёра апа? Ё заводской меози бозора проверка мебиям ку ҳамаш инами ҳамаш тамғаи давлат дорад. Ино ягон чи намешавад заводской. Чанд сима нархеш? 1200 на? 930 сум. 930 сум? Хеле арзон буда. Шуран арзонам ҷонам. Як мисол ака мо як кас хати кор мекунем, да? Ибо ҳамаш нуқран апа? Ҳарсишин чанд сима ибо? Пример. Иш 500 на? Нуқраи тоза на ибо? Ина ибо чанд сима напа нархошон? Рехи вай кунед ки бефаҳманда бо. 4000 3700 иша оз мегумтона. 816. 4400. Бо дигарош 5000 ҳар килограмм петана. Ин клонкати 5,5 та, ин клонкати 5,5 та. Ин 1564. 8450. Başka joylarga qimmat bo'ladi. Иш 1563. Инам 8450. Инам пасана. İbrahim Tilla brilliant tanlayaptilar. Я наборш чанд сум мешавад? Ина мисол яккамги шайкун ба подсветка дагар чанд сум мешавад? Ман ин сепам аст, агар хӯрокатонро ҳисоб кунем. Mana ko'zga tashlanayotganlar o'zini. Do'qqida yopdilar ko'zga tashlanayotgan. 19250. Sepchikash hammash. Mana bu 2400 dollar ekan ko'zga tashlanayotgan. Ayda arzon arzon чанд сум yapadi? O'shan deyman to'yona bilan. $1500. $1500 dollar aytaymi? 900 300 dollar. Mana shu, mana shu. Инҷа вибр калом буда, намедонӣ кадом шароит мекунад. Ҳамада қимати қиматон чанд сум ки ман бояд бидонам да мақсад яке вай мешавад. Қимати қимат чанд сум ҳама ҳамин хеле комплект барои арӯсо. 18000 доллар. Мана ё астан 30 грамм. Ина сиёшам астан 30 грамм. Ин 24,5 грамм. 24, 25 грамм. 25 грамм ҳам бошад. 13500 фақат худшай. Ягон 3,5 та да сеточка гира агар 17000 мешавад. Ин тарафи ниво чи апа ин гирдакҳо шу? Ин гирдакҳоям ҳар хеланд. Ин 15 грамм, 15,90. Ин 8600 иш. Бо арзон мешавад. Ин майдош чи апа? Ин? Ин майдош. Ин 4300 ай. Ин гирдакҳошам хушрӯ буданд ки? Ин гирдакҳоям фасол. Он новинка апа ба мешавад? Ҳамаш новинка. Иш чанд сум гирдаки майда? Ура комплект а? Ин 8900 ай. Иш бо арзонтар ай. 1500. Ин гӯшвораи шарик чандан? 5100 сом. Қачалаш ин шарик Шарико 8400. Mana bular stillami nechkachalar? Bular detskimi? Yo'q, подростковый. Nechi pul? Har xil. 700 so'mdan boshlanadi. Инҷо ҳама ҳамин нархҳо агар ё ки бо хеле разница дорад? Nechi gramm chalarimiz? Yarim, ikki, uch Chala chanda? Ай ҳама арзони арзон шабо нишон 3000. Метавонам ра нишон бидӣ? Кадом шаб? Mana ino 3000. Амир ҳамаш ҳамин нарх аст. Сета, 3000. O'zi onamnikini eshitsa, shu bilan nima qiladi? Ha, onamga beraman deb. Keyin beraman deydi. O'zi jo'natsin, men keyin nima qilib beramiz. Shu bilan. Ha. Akajon grammini necha pul hisoblayapsiz? Mana bu fiyanitlar 500 so'mdan bir gram. Brilliant izleyla keladi. Brilliant izleyla keladi. Grammaki yo'qdir. Grammaki yo'q ekan. Fiyanit 500 so'mon dedi. 500 so'mon fiyanit. Qimmat aytibdi. Eski biraz kiloda emish. Yo'q, qaysi mana bizga tanishimiz keldi shu Yakutiya, Yakutiyadan. Ham xiyobonda chiqarib bermayman. Maydina kolyecha $10,000. Katta-katta topolib, katta-katta olamiz. Пешинагиёш борик борик як чанди напаам буд. Тамонода сар мешавад. Ҳамин сар мешавад. Ин болош 4, 5, 6. Ҳама қимати қимати кадом апаида? Мана ин 19000 сом. Гарантия дорам барои нашикастанаш. Бо соз карда метавонем карда бошем. Мешавад. Ай сироп. Ча? Ва дар охири навор ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ маро интизор бошед.